дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад анами хел кардиганои новинкаро дидам, мисли курткачаяй вязанаи устинош 250 сомонӣ нархи донаш. Оптом гирет бо арзон мешавад. Безрукавкои 160 сомона дидам. Баъд бо палто, анами палто то размери 52 дора 480-500 сомон. Иҷа ҳам дароз дора, ҳам калтатар дора. нархошон аз рӯи дарозию калтагишон фарқ мекунад. Ин наворам аз Корвон тарафи Тиллобозор 7-12 4 ряд ба навор гирифтагиям. Марҳамат биёед бинед. туникои безразмерни нархошон 140-150 сомон. ряди дуюма бинед, ино камакак балшмеркаян ҷимпирчиҳо 280 сомонӣ. баъд ана ин намудо ҳастай, инам амхе ваяй ранги ҷимпирча палтуча амхе ғавсаки фасонак 330 сомонӣ нархошон. нархи доношай касе ки мисол опт мегирад бо арзон мешавад. қисми болода боша ҷимпирои хушруваки фасон 200 сомонӣ нигина дорам безразмерни ҳаст. бо инчунин дариҷаи наи кардиганои арзонтар, ҷимпиракои арзонтар 160 сомонӣ безразмерниай то размери 50 тақрибан мешавад. ҳаст инчунин амхе кожинка, бисёр кожинкаи хушрӯ, сифаташ нағз то размери 50 мешавад 290 сомон нархиш. нархи мисол донаш касе опт мегирад бо арзон мешавад. дариҷа ҳаст инаи намудаш, ин намудаш то размери 54 ҳастайда тақрибан. инам амихел. баъд бо медонед палто ҳаста. и палто сифати хубшан. ози ман нишон дода будам 370 сомона ва ё камакак сифаташ дигар будан. айне ки дида истодаед ино сифаташон хубай 800 сомон. аз ин бо 750 сомонаш ҳастай, 600 сомонаш ҳастай. хулас чанд намудаш ҳастай. аз рӯи качестваш фарқ мекунад. остинои ино ҷудо мешавад, мисол безрукавка када мешавад. қадшам мисол шумо метавонед ки ҷудо кунед, қадша чӣ кунед, калтатар кунед, замок катянамаш. ана полосатиё безрукавко чӣ хеле мебинед 180 уҷада бо ҷимпироям амхе. инчунин дариҷа ҳаст анамхе безрукавкои ангуркаи фасон безразмерни 150 сома дора, 170 сомона дора ҳаст. боз анамхе кардик эвай курткачаи ҷинс то размери 48 дора 160 сомонӣ. аз ин моделош бисёр буд, тамом шуда. рӯзои наздик бо